дар Тоҷикистон ҳукми қатлро бармегардонанд. дар Хуҷанд масҷидро ба кинотеатр табдил медиҳанд. раҳмон ба қонунигардонии даромадҳое ки аз фурӯши захираҳои кишвар ба даст меоянд роҳ мекушояд. ва ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашида шудааст. хоб прокурори генералии Тоҷикистон Юсуф Раҳмон барои бекор намудани мораторияи ҳукми қатл дар аснои дастгиршавии оммавӣ дар қаламравии кишвар оиди гумонбарӣ дар аъзогии ҳаракати исломии Ихвонулмуслимин баромад кард. дар ин хусус прокурори генералӣ дар вохӯрӣ бо хабарнигорон рӯзи 28 январ дар шаҳри Душанбе иброз намуд. иттилоъ медиҳад оҷонси иттилоотии Авеста. ман дар ақидаи худ мемонам. суол оиди бекор кардани мораторияи ҳукми қатл ғавғои зиёдеро ба миён овард. танҳо дар соли 2019 бо айби терроризм ба ҷавобгарии ҷиноӣ аз 100 зиёд ашхос, аз ҷумла шахсони адои ҷазо намуда истода, кашида шуданд. онҳо ислоҳ намешаванд. мо онҳоро такроран ба ҷавобгарии ҷиноӣ мекашем. ба муҳлати ҷазои онҳо ки адо менамоянд метавонем танҳо 2-3 сол илова намоем, вале онҳо такроран ҷиноят содир мекунанд, гуфт Юсуф Раҳмон. ва дута шаҳрванди дигар барои даст доштан дар ин ҷиноят. ёдрас мекунем ки ҳанӯз дар соли 2016 Юсуф Раҳмон васеъ татбиқ намудани ҳукми қатлро ба як қатор маҳкумшудагон, аз он ҷумла нисбати инқилобгарон, таклиф намуда буд. дар кишвар аз моҳи июни соли 2004 ба ҳукми қатл моратория ҷорӣ шудааст. ҳукми қатл бо ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 25 сол то ҳабси 1 умра иваз карда мешавад. 20 нафар мо дастгир кардагем вобаста ба ҳуҷум ва ишқобот. таҳлилгарон қайд мекунанд ки баргаштан ба татбиқи ҳукми қатл аз тарафи режим ин як воситаи тарсондани фаъолони диниву сиёсии мустақил мебошад. сардори шӯъбаи фарҳанги вилояти Суғд Бахтиёр Қосимов зимни нишасти матбуотӣ рӯзи 27 январ иброз намуд, ки яке аз биноҳои собиқ масҷиди Нури Ислом дар шаҳри Хуҷанд ба кинотеатр табдил хоҳад ёфт. хабар медиҳад портали иттилоотии Ахбор. интизор мешавад ки як кинотеатри хурди нав бо 80 ҷой дар моҳи марти соли 2020 ба кор оғоз хоҳад кард. ба ғайр аз намоиши филмҳо, дар ин ҷо тӯдаи дӯстдорони синемо ташкил хоҳад шуд. мардум пас аз тамошои филм метавонанд дар хусуси он баҳсу мунозира кунанд. дар кишварҳои Аврупо чунин таҷриба вуҷуд дорад ва он барои ривоҷ додани соҳаи мазкур бениҳоят муҳим мебошад, қайд намуд Бахтиёр Қосимов. масҷиди Нури Ислом соли 1991 бо маблағи намозгузорон сохта шудааст ва он дуюмин масҷиди калон дар шаҳри Хуҷанд ба ҳисоб меравад. инчунин дар он хутбаҳои тавсиявӣ мақомоти Тоҷикистон тӯли солҳои охир зиёда аз 2000 масҷидро баста, онҳоро ба сеҳхҳои дузандагӣ, нуқтаҳои тиббӣ, китобхонаҳо, дорухонаҳо, чойхонаҳо ва ба дигар объектҳои иҷтимоӣ табдил доданд. дар шаҳри Исфара бошад, дар бинои собиқ масҷид толори теннисбозӣ ташкил намуданд. санаи 24 январ палатаи болоии парлумони Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ба қонун дар бораи хусусигардонии моликияти давлатиро тасдиқ намуд. аз моддаи 9 қонун, ки дар он объектҳои дар ҷумҳурӣ номбар карда шудааст, ки хусусӣ гардонида намешаванд, нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва ширкати алюминии тоҷик Талко мебошанд. дар ин бора оҷонси иттилоотии Фергана иттилоъ додааст. тибқи қонуни қабулшуда калонтарин объектҳои саноатии кишвар, аз ҷумла нерӯгоҳи барқии обии Роғун, ки барои сохтмони он аз сокинони Тоҷикистон ба таври маҷбурӣ маблағ ҷамъоварӣ шуда буд, ва ширкати алюминии Талко Минбат метавонанд хусусӣ гардонида шаванд. Следует отметить, что за эти годы в мировой алюминиевой промышленности ёдрас мекунем, ки ширкати Талко якчанд маротиба дар ғавғоҳои коррупсионӣ қарор гирифта буд. ташкилоти байналмилалии ғайритиҷоратии Wikileaks ҳуҷҷатҳоеро нашр кардааст, ки дар он ҳамаи даромадҳои ширкати алюминӣ ба ҳисоби бонкии шахсии оилаи раисҷумҳур Раҳмон ворид шуданаш исбот гардидааст. амалӣ корҳо рафта истоданд ва ман аз шарҳи ин масъала айни ҳол худдорӣ мекунам.